салом алейкум дӯстони азиз, созаи нағзаи саломатиё хубай духтарако. Инак манзури шумо мешавад навор дар бораи пастелни биллиёи Покистон. ҳамин қадр хушрӯ будиянд духтаро, бисёриё хоҳиш карда буданд. Ина марамад чунин навор пешниҳод мегардад. бозори Корвон айҷа тарафи пажарка якум дарвоза яъни магазинҳои шишагӣ 122 магазин мешава. Доставкаям доранд. Нигоҳ кунед ҳама намуд пастелни биллиё ҳаст бори Покистон. Ози якта ба якта шумода ман мефаҳмонам нархоша. Доставка дар кор боша инами хоҳарда нависен. Нигоҳ кунед инами ва ё покрывалора диден наулчкошка тем қа хушрӯ ё ҳеҷ чи намешаванд шута истифода мебарен 150 сомон. Бинен чихе нархи хуб дора. Мана чи намуд покрывали Покистон шумода дар корай 150 сомон. Ана ин полотенцора диден и лицевою баннияй калони хушрӯванд диден качествашонам беҳтаринай. Оча-бача меган 80 сомон. Диден як комплект 80 сомон. Чихе нархи хубай. ҳозир аммо як банниша тоқа да дига ҷо ями нарх мегири. Иҷада боша ҳам лицевояй ҳам банни комплекташ 80 сомон. Хулас духтарако пастелни биллиёи кӯдакона ҳастай, ду одама ҳастай, як одама ҳастай, ҳама намуд ҳаст иҷада. Баъд бисёриё гирифтагианд медонанд ки чихе качествои нағз дора. Ина ё кӯдаконаошона нигоҳ кунед чихе фасон кӯдаконаош 150 сомон будай духтаро. ёра шута истифода мебарӣ. Нигоҳ кунед чанд намуд рисунка дора. бо шумо метавонед хичонда нависен аз ҳисобе ки бор бисёрай ҳар якча майхе гирифта нишон дода наметонам, лекин шумо метавонед нависен шуна сураташона мепартоянд. Ё ки биёен ай пеш хитон бинен духтаро. Ина як одама 150 сомон. Ина намудош ҳастай кӯдакона. Ана инош бошад ду одамаянд духтаро. нигоҳ кунед ҳамаш евростил рангои беҳад фасон доранд. нархшон 220 сомон ду одамара. ина расветкоҳоша ина гилоша нигоҳ кунед чихе фасонай ё ҳеҷ намеша на пахтагӣ тоза шушта истифода мебарен духтаро. ина то охира нишонтем то охира ҳамияя мана ина 220 сомон. ина кадом меша ки мегирен духтарако ду одамо 220 сомон. шумо нависен шона бо сураташона мепартоянд. кадомша мисол хушрӯ дида натавонистед бо сураташона мепартоянд. шумо метавонед ки интихоб кунед. ина ёям ҳамияя ира бинед. баъда нехе ду одамай бепададиялник доранд. бепададиялникаш 90 сомон ая. мана духтаро ина ду одамай бепададиялник дар кор бошад 90 сомон. наулчка дора простин? дута наулчкаву якта простин доштаай 90 сомон. мана ӯ яки 220 сомонай ҳама чиш ҳастай. хулас ина духтарако бинен чихе гулакҳои хушрӯ дора. ана баъд бо бепададиялник яктагаям доранд. вай 70 сомоная. кани яктагаш? ина ино духтаро нигоҳ кунед. ина ино як одамаяй наулчка дорану простин доранд. ино 70 сомон як одамада. калони хушрӯая ян. мана нигоҳ кунед чихе гулакҳои фасон дора. ҳамаи ҳамин мана ҳам евростил ҳастай ҳам нехе гулдуракҳо ҳастанд. як гӯшаст ба 220 будай калонишон. диден духтаро нархшон 70 сомон. ина хоҳишмандо каседа ки дар корай ҳатман нависеншона шумода доставка мекунанд. ана баъдан бо ҳози ҳастай. ина ино чианд? ин набори кухни нигоҳ кунед. и чанд сумай? чанд? 100 сомон фасониша биден духтаро. туҳфаям барен ягон ҷо беҳтарин туҳфа мешава диден. мана инами кушодагиша. ина кушодагиш духтарако. ина 100 сомон набори хушрӯ. чанд та расветка доштай? ай аҷолотон чанд суман? сачоқа 100 сомонай сачоқай духтарако. детский дета дора? банный лицевая детский ваяй 100 сомон. хулас хушрӯ. ана пастелашон бо фасони бад. ана баъд наулучка бисёр доранд. ҳама намуд ҳастай. чанд сумая наулучкотон? 20 сомони. параша. ина параш 20 сомон наулучкаи Покистон духтарако. нигоҳ кунед чихе гулакҳои ҳар хела дора. касе опту мегира бо арзон мешава. донада параш 20 сомон качествои беҳтаринаш. мана хоҳишмандо бо ай пеш биёен хитон бинен имконият омадан дошта бошед. ина ино чианд?
амиё ҳамаш навлчкана нигоҳ кунед чихе гулакҳои хушрӯ дора. дар ҳақиқат ҳам материалаш аҷоибот ай духтаро. мана бо биёен хитон бинен ай пеш 20 сомон параш. ана ваёш чандан унаву ваё 120 ваё 100 ина инора 100 сомонӣ кардагиян. Полотенца барои кӯдак нигоҳ кунед чихе хушрӯ чая шапочкадор. иш чия? Иш занона ая. И чанд сомай? ира бинен чихе фасон. Иам 100 сомон. Инаи намуд барои занҳо полотенца халат. Иам 100 сомон. Хулас духтарако боршон беҳад бисёр ай. Ина бо полотенцаҳо ҳастай. Иам бори Покистон ая. Полотенцаҳотон чанд сомиян? аму дутагаша дутагае ки нишон додем ку духтаро очабача лицевою банны дора. Инаҳа диден расветкош чихе бисёрай. мана ҳамаи ҳамин 80 сомон комплекташ. материалш не ки фасони бадай духтарако. мана бо хитон биёен агар имконият дошта бошен ай пеш бо якта ба якта бинен тамошо кунен баъд метонен ки харидорӣ кунен. ана у тарафда чи ай? ҳаваям навлчкая 20 сомон навлчкошон духтарако. баъд пастелни билёи кӯдакона ҳаста. ё чанд сомон? 206 ина ин намудо ҳаст. ино бори гуанҷӯ ай духтаро 160 сомон. мана аз инам чанд гил ҳастай 160 сомон. курпоҳош ҳастай бори гуанҷӯра. ё чанд сомон? велюрш 250 пахтагиш 150 велюр 250 пахтагиш 150 сомон. и майдош чи? 130 ана майдош бошад 130 сомон. ино бори гуанҷо. ана баъд бо ҳаста инаи модело. ин моделош ҳам хушрӯ духтарако. инора метавонед ки бо худшона пурсен ки чанд сомай чи хеле марҳамат духтаро беҳад фасонак 300 сомона. мана 300 сомонӣ.